яқин аст ки футбол дар варзиш ҳамчун рақами як эътироф гаштаву дар олам аз мақбултарин намуди бозӣ ба ҳисоб меравад. Дар футбол хуб идора намудани топ, топронӣ ва бо ҳарду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. Дар футбол бозингарон ба худ вазифаҳои хос доранд, яъне ҳамлагар, муҳофизатгар, нимҳимоятгар ва дарвозабон. Алиҷони Айнӣ узви мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон мебошад. Ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. Алиҷони Айнӣ низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарварид. Ҳанӯз аз хурдсолӣ ба варзиши рақами як шавқу шӯри беандоза дошту аз ҳунарнамоии футболбозони моҳири тоҷик дидан мекард. Шояд хоҳиши зиёду иродаи қавӣ ва сидқан аз худ намоии тарзу усулҳои хоси футбол имконияташ дод, то дар майдони сабз ба яке аз нимҳимоятгари ояндадору умедбахш табдил ёбад. Хело хуб медонист ки нимҳимоятгар дар майдон чӣ рисола дорад. Албатта дар майдон идораи бозӣ ҳамлагаронро бо топ таъмин намудану боз ба хати дифоъ диққат додан аз вазифаҳои хоси ниммуҳофизатгар маҳсуб меёбад. заҳматҳои зиёду эҳсос намудани масъулияти баланди касбӣ дар майдони сабзи футбол ба ӯ даст дод, то узви мунтахаби наврасони Тоҷикистон гардад. алиҷон, сараввал мехостем бифаҳмем ки ҳамин машқу тамрини футболро шумо аз кадом даста шурӯъ намудед ва чӣ боис шуд ки маҳз ҳамин футболро интихоб кардед? дар ҳамин кӯчае ки мо зиндагӣ мекардем, дар муҳит ҳама футбол бозӣ мекарданд, ҳама рӯ ба футбол оварда буданд ва дар он ҷо муаллим мебуд ки беҳад ба ҳамин ҷавонон ба мисли мо завқ дошт ки моро футболист намояд, яъне аз мо ягон футболбоз тайёр намояд. ва он муаллим, он устод аз дасти мо гирифта ман ва бародарамро ва каме рафиқонамро ба футбол ба дастаи Локомотиви Роҳи Оҳан бурда расонид ва дар он ҷо мо аввалин дастае ки ман бозӣ кардам ин Локомотиви Роҳи Оҳан мебошад. То омадан ба дастаи Локомотиви Роҳи Оҳан, оё ҳамин нозикии футболро шумо аз худ карда будед? То як андозае метавонистед бозӣ карда? Каме метавонистем, ине ки устод Ҷаҳонгир Ҷабборов аз дастамон гирифта ҳама нозикиҳоро дар ҳамон дастаи Локомотив ба мо омӯхту. Ҳама чӣ аз устод сар мешавад ба фикри ман. Хеле хуб. Хуб, дар ҳамин дастаи Локомотиви Роҳи Оҳан тӯли чанд сол машқу тамрин намудед? 2.5 сол машқ намудам. Баъд аз он ба дастаи Автомобилист як мавсим бозӣ кардам ва баъд аз он ба дастаи Истиқлол гузариш намудам. баъд дастаи Истиқлол ба дастаи 16-солаи Тоҷикистон яъне даъват намудам. дар он ҷо рафта ҳоло бошад дар ҳамон ҷо бозӣ карда истодам. вазифаи нимҳимоятгариро худи шумо интихоб кардед ё ин ки вақте ки бозиҳои шуморо, ҳамин ҳунарнамоию истеъдоди шуморо мураббиён диданду ва ба шумо маслиҳат доданд ки ҳатман шумо бояд ҳамин вазифаро интихоб кунед? Сараввал худам ҳам ҳамин ниммуҳофизатгар будам ва устодон низ гуфтанд ки ҳамин яъне мақоми ту хуб аст, дар ҳамин ҷо бозӣ кунам. мо ҳам ба ҳамин бозӣ карда истодем дар ҳамин ҷо. Хеле хуб. Алиҷон, албатта вазифаи нимҳимоятгарӣ бисёр як вазифаи пурмасъулият аст ки дар майдон бештар кӯшиш менамояд нимҳимоятгарон ҳам ба хати дифоъ таваҷҷӯҳ намоянд ва ҳам ба хати ҳамла, яъне ҳамлагаронро бо тӯб таъмин созанд. барои шумо мушкил нест? Мушкил аст, аммо кӯшиш мекунем ки азодаи кор бароем, хубтар, нағзтар азодаи кор бароем. Шояд аз ҳамин футболбозони ҷаҳонӣ, яъне аз дастаҳои Аврупо, шояд ягон футболбозеро барои худ идеал мешуморед? Бале, ниммуҳофизатгари дастаи Манчестер Сити Кевин Де Брюйне, яъне хеле ба ман бозиаш писанд аст, пасҳои хеле зебо медиҳад. Яъне тамоми бозии дастаи Манчестер Ситиро ӯ идора менамояд ва ман ҳам мехоҳам низ мисли ҳамон бошам. Албатта ҳар як футболбозе ки ба ҳайати дастаи мунтахаб даъват мегардад, дар он ҷо футболбозони заиф нестанд. Бисёр як футболбозони бо маҳорату бо истеъдоду як малака ҳастанд ки мақоми худро дар ҳайати дастаи мунтахаб пайдо намоянд. ва албатта дар ин ҷо миёни футболбозон рақобат бисёр аст ки ҳар як нафар мехоҳад ки узви дастаи мунтахаб гардаду дар ҳар як бозиҳо ширкат варзад. ва чӣ гуна санҷишҳоро шумо паси сар намудед ки роҳ ба ҳамин дастаи мунтахаб биёфтед? дар дастаҳое ки бозӣ мекардем, дар лигаи то 18 сола то 17 сола бозӣ мекардем, даъват намуданд моро ба санҷиш барои
интихоб намудан барои тими мунтахаб ва дар он ҷо мураббиён Аҳлиддин Турдиев ва Алиҷон Турдиназаров санҷишҳоро мегузаронданд ва ба худ як тактикае доштанд ки ба ҳамон тактика касе ки кадоме ки ҳамин чӣ нафаре ки дар ҳамон тактика хуб бозӣ кунад ҳамонро яъне даъват мекунанд, яъне беҳтаринҳоро бар он ҷо даъват мекарданд ва дар он ҷо чанд бозии рафиқонае гузоштанд. Тамринҳоам хуб буданд, вале аз тамрин ки бозӣ ки дигар аст, бозиҳои санҷишӣ низ гузоштанд, чанд бозии санҷишӣ ва бозии санҷиширо гузарондем ва беҳтаринҳо ба тими мунтахаб даъват намуданд. Бозиҳои санҷишӣ бисёр буданд ки аз байни ҳоло як сол гузаштааст, шояд ки дар ёд намонда бошад, вале ба фикрам ё 4 ё 5 бозӣ буд. Бо дастаи Лигаи якум шаҳри Ваҳдат, Хайри шаҳри Ваҳдат бозӣ карда будем. Бо дастаи Мактаби ҷумҳурияи маҳорати олии варзишӣ бозӣ карда будем, бо ду дастааш бозӣ карда будем. Бозиҳо хуб буданд, яъне ҳарифҳоам заиф набуданд, гӯям ҳам хато намекунем, вале хуб гузарондем бозиҳоро. Дар ҳамон ҷо баъд Аҳлиддин Турдиев худ қарори худро бароварду касеро интихоб кард худ. шумо пас аз ҳамин 4-5 бозӣ ки бисёр меҳнат кардед ва боварӣ доштед ки бозиҳои шумо яъне қобили қабул мегардад? Вақте ки ба тими мунтахаб даъват менамоянд, тамоми қувваву нерӯи худро сарф мекунӣ ки ба ҳамин ҷо роҳ ёбӣ ва яъне ҳамдастаҳо низ хеле пурқувват буданд. Дар дил ҳаяҷон аст ки ҳоло мегузарам ё намегузарам. Ҳамдастаҳоям низ хуб ҳастанд, вале ҳамааш бо хости худо хуб гузашт. Вақте ки ҳар як мураббиро ки ба тими мунтахаб мураббӣ таъин менамоянд, ба ӯ низ вазифа мегузоранд ки яъне натиҷа диҳад ва ӯ низ Аҳлиддин Турдиев, устод Аҳлиддин Турдиев низ хеле нисбати бозингарон ҷиддӣ буд, яъне ки бозингарони на он қадар хуб буданд, яъне ба чашм намоён буданд, на он қадар хуб буданд, онҳоро даъват наменамуд. яъне хеле ҷиддӣ буд Аҳлиддин Турдиев устод. мавриди зикр аст ки футболбозони наврасимо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. ин навигари маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваста аст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамони осиё сараввал соли 2007 баъдан дар соли 2018 меравад ки дастаи якчини наврасони мо мақомҳои сеюм ва дуюмро касб карда ба ин васила ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо карданд ва масъулин ин ҳама дастовардҳои беназирро аз шаҳди соҳиб ихтиёрӣ мансуб медонанд. нақши як бозингар аввалин дараҷа нест, чунки он бозии dastavӣ мебошад. Бозии футбол ки dastavӣ аст, якдигарфаҳмию муттаҳидӣ асоси пешрафти тим ба ҳисоб меравад. маъз ҳамин хусусиятҳоро мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон доро буд ки дар сабқати нахустини байналмилалии Роҳи Абрешим дар кишвари мардумии Чин натиҷаи назар аст нишон дод. алиҷон соли 2019 мусобиқа дар ҷумҳури халқи Хитой, яъне ҷоми Роҳи Абрешим баргузор шуд ки дар он ҷо нахустин маротиба иштирок намудед ва албатта дар ин мусобиқа ҳам муваффақ ҳам гардед. мо мехостем дар ин бобат каме ҳарф мезадед. дар ҷоми Роҳи Абрешим вақте даъват карда будем, хеле ҳаяҷон буд ки аввалин сафар берун аз давлат буд ва аввалин мусобиқа берун аз давлат буд. Хеле дар ҳаяҷон будем, вале аввалин бозиро ки сар кардем бо дастаи Қирғизистон, ҳисоб 8-0 ба анҷом расид ва мо худ дар ҳайрат будем ки читавр ин бозӣ читавр ба суди мо яъне анҷом ёфт ва бозиҳо низ хуб гузаштанд, вале бозии охирон ки бозии ҳалкунанда буд бо мизбони мусобиқа дастаи Чин буд ки дар он бозӣ агар мо мағлуб мешудем, яъне ҷои аввалро аз даст медодем, вале агар натиҷаро бо мусовӣ ва ё ғалаба ба анҷом медодем, унвони қаҳрамониро ба даст меовардем. ва дар он бозӣ устод Аҳлиддин Турдиев ба мо тавсия надод ки бозиро бо мусовӣ анҷом диҳед, танҳо ғалаба. тӯли як сол аст ки Аҳлиддин Турдиев бо мо кор менамояд, вале ҳоло мо аз ӯ надидаем ки мусовиро писандад, яъне писанд намояд мусовиро ва танҳо ғалаба. ва дар он бозӣ низ гуфт ки яъне мо ин бозиро
мусовӣ ҳам кунем, яъне унвони қаҳрамониро ба даст меорем. аммо шумо кӯшиш намоед ки аз ин бозӣ бо ғалаба бо сари баланд аз майдон баромада равед. ва мо низ кӯшиш мекунем, аммо дар он бозӣ яъне ба мо ҳамон имконияте нашуд ки гол занем, вале муҳофизатро низ муҳофизатгарон хуб қапиданд ва гол ҳам сар надодем ва он бозӣ бо ҳисоби 0-0 мусовӣ анҷом ёфт ва мо унвони қаҳрамониро насиб гардид. вале натиҷа мусовӣ гардид. дар ин ҳолат мураббии Аҳлиддин Турдиев то куҷо қаноатманд шуд аз бозии шумо? баъд аз унвони қаҳрамониро ба даст овардан яъне қаноат карду, гуфт бозӣ ҳарчанд ки гол нашуд, аммо бозӣ хеле хуб нишон додед, бозӣ зебо нишон додед. ҳарчанд ки ин аввалин мусобиқаи шумо буд, бозӣ зебо нишон додед, вале бо ин устод яъне қаноатманд гашт. то куҷо боварӣ доштед ки дар ин мусобиқот яъне ҳарчанд бори аввал ҳам бошад муваффақ мегардед? аз сабабе ки аввалин мусобиқа буд, аввалин сафар буд, яъне бозингарон албатта ғалабаро дар назар доштем, аммо ба мисли ки рафта яъне бозӣ кунем, бинем ки чӣ тавр аст дигар давлатҳо чӣ тавр бозӣ менамоянд. аммо устод ҳама вақт як мақсад дошт, як натиҷа дошт ки ҳама вақт бояд ғалаба намоем, чӣ мусобиқоте бошад бояд ба даст биёрем. ва шукри худо ки то ин рӯз шояд ягон мусобиқоте нашуда бошад ки аз даст дода бошем. тарсу ҳарос буд дар бозии аввал? пеш аз бозӣ тарсу ҳарос доштем, бо ҳамдигар бо ҳамдастагон нишаста гуфтем ки ин аввалин бозӣ аст, яъне бояд натиҷаи хуб диҳем, яъне инҳо аз давлати мо нестанд, бояд бозии хуб нишон диҳем. хеле тарсу ҳарос доштем, аммо ҳангоме ки бозӣ сар шуд, ҳама тарсу ҳарос аз байн рафт ва танҳо як мақсад доштем ки ғалаба намоем. пас аз мусобиқаи рӯи абрашим, мунтахаби наврасон дар сабқати анъанавии ҷоми президенти Қазоқистон ширкат варзид. Аслан мунтахаби наврасони мо ҳамасола дар ин мусобиқоти анъанавии расмӣ иштирок менамоянду ҳатман бо зинаҳои ифтихорӣ ба ватан боз мегарданд. аммо ҳунарнамои эшон дар соли 2019 хело назаррас буд ва барои касб намудани медалҳои тилло танҳо як қадами дигаре монд. бозӣ бо мизбон мунтахаби Қазоқистон сурат гирифт. пас аз ҷоми рӯи абрашим боз барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Қазоқистон ширкат намудед ва дар даври финалӣ бо дастаи мизбон рӯбарӯ шудед, вале дар ин ҷо муваффақ нагардед, мақоми дуюмро касб намудед. дар ҷоми президенти ҷумҳурии Қазоқистон иштирок намудем. аввал бозиҳоро хеле хуб сар намудем то охир, вале дар даври финалӣ бо дастаи мизбон ки рӯбарӯ шудем, даста хеле пурқувват буд. яъне даста агар гӯем ки қариб бо ними давлатҳои аврупо бозӣ кардааст, хато намекунем, бо онҳо рӯбарӯ шудем ва аз ҷиҳати чӣ ҷисмонӣ бошад чӣ тактикӣ хеле аз мо пурқувват буданд. мо низ хуб тайёрӣ дида будем бо устод Аҳлиддин Турдиев, вале онҳо ки қариб ними аврупоро гашта буданд, таҷрибаашон бисёртар буд, таҷрибаи хубтар доштанд ва бозиро гӯем агар гӯем ки як зарбаи ҷаримавӣ яъне ҳал намуд, хато намекунем ки яъне ҳамон дифои мондагии дарвозабон каме хато карду тӯб ба дарвоза ворид гашт ва аз ҳамон ҷо бозӣ каме хато рафт ва яъне ҳайати даста рӯафтода шуду каме мувозинати худро гум намудед? бале, мувозинатро каме гум кардему, бозӣ ҳамин хел ба поён рафтан гирифт, яъне дақиқа ба дақиқа поён рафтан гирифтему ва онҳо се голи беҷавоб ба дарвозаи мо ворид намуданд. дар ана ҳамин ҳолат мураббии Аҳлиддин Турдиев ба шумо чӣ гуна маслиҳатҳо медод? яъне ба хати дифоъ таваҷҷӯҳ намоед ё ки бештар ҳамла намоед то ин ки натиҷаро мусовӣ намоем? устод Аҳлиддин Турдиев ба мо тавсия медод ки саросима нашавед, яъне тӯбро идора намоед, гол худаш яъне меояд, гол худаш меояд. аммо мо ки мағлуб гашта будем, ин намуди натиҷа на он қадар ба мо писанд аст, на ба мо ба ҳама ки писанд нест ва танҳо ба пеш ҳаракат менамудем. дар тӯли 90 дақиқа буданд ҳамин имкониятҳое ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон яъне метавонист ки ҳамун имкониятро истифода намояду натиҷаро беҳтар созад. ҳамин хел имкониятҳо буд барои ҳамлагарон? имкониятҳои хуб буданд,
лекин ҳама ин яъне бозиро ҳал наменамояд. дар он бозӣ дастаи тими Қазоқистон аз мо пурқувваттар буд ва футбол ҳамин аст ки пурқувват ғалаба ба даст меорад. соли 2019 барои аввалин бор дар Тоҷикистон сабқати ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ баргузор шуд. Ба ин ҳамоиши бузурги варзишӣ ба пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мунтахаби наврасони то 16 сола аз Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, Эрон ва Афғонистон ташриф оварданд. Мунтахаби 16 солаи Тоҷикистон мизбони ин сабқати байналмилалӣ буд. Бар асоси низомномаи сабқат бозиҳо аз як давр иборат буда ғолибу ҷоизадорон аз рӯи имтиёзҳо муайян карда мешуд. ҳамин тавр мунтахаби наврасони тоҷик зери роҳбарии сармураббӣ Алидин Турдиев дар ҳар як бозӣ аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода ба мухлисони ташнаи футбол табби хушу рӯҳи болида эҳдо намуданд. дар сабқати ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ бозӣ бар муқобили тими наврасони Эрон басо ҷолибу ҷаззоб гузашт. алалхусус ҳунарнамоии бозингарони тоҷик беназир буд, зеро касе аз чунин сурат гирифтани вохӯрии мунтазире набуд. вале қаҳрамони барномаамон Алиҷони Айнӣ ин ғалабаи бузургро қабл аз ҳама дар муттаҳидии даста ва ба таври аъло таъризӣ намудани нақшаҳои ситоди мураббиён бастагӣ медонад. аз ҳама фикр мекунам дастаи пурқувват ин тими мунтахаби Эрон буд ки бисёр ҳарифони худро бе ягон мушкилӣ ба шикаст дучор менамуд ва ҳамагон яъне тамоми мухлисони футболи тоҷик мунтазир буданд ки дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон чӣ гуна бозиро бар муқобили як тими пурқувват нишон медиҳад. хуб чӣ гуна ҳамин бозиро пушти сар намудед? дастаи Эрон ки ҳама медонем дастаи пурқувват аст ва мо ки аз аввали мусобиқа бе ягон монеа рафта истода будем, дастаи Эрон низ ба мисли мо бе монеа рафта истода буд ва ҳамаи бозиҳоро ғалаба ва бомусовӣ анҷом менамуд ва яъне дидори ду даста, дастаи мо ва дастаи Эрон хеле дидори марказӣ ҳам гӯем, хато намекунем, буд ва мухлисон низ як бозии хеле зеборо интизор буданд ва ҳангоми бозӣ яъне сар шуд, Кабир Салимшоев муҳофизатгар ду голи хеле зебо ба самар расонид ки мухлисонро дар ҳайрат зад ки яъне Эрони пурқувват читар ин ду голро сар дод ва бозӣ қисмати аввал бо ҳисоби 2-0 ба натиҷаи мо ба фоидаи мо ба анҷом расид ва қисмати дуюм бошад аз бозингарони захиравӣ Сунатулло Азизов ки яке аз бозингарони беҳтарини мо мебошад ба майдон дохил шуду ва як голи зебои дигаро низ ӯ ба самар расонид ва ба ҳамин бозӣ бо ҳисоби 3-0 ба анҷом расид ки ин ҳисоби бозиро ҳеҷ кас интизор набуд пеш аз бозӣ. қабл аз рӯбарӯ шудан бо мунтахаби Эрон ситоди мураббиён кадом супоришҳоро дар назди футболбозон гузошта буданд? пеш аз бозӣ бо дастаи Эрон мураббиён бозии дастаи Эронро тамошо карда буданд ки қабл аз мо 3 бозӣ ба анҷом расонда буданд ва ба мо пеш аз бозӣ тавсия доданд ки дар бозӣ ба саросимагӣ роҳ надиҳед, онҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ аз шумо шояд ки 2 маротиба болотар бошанд ва ба мо гуфт ки танҳо яъне боақлона бозӣ намоед ва ин бозиро бо ғалаба анҷом медиҳед. қисмати аввали бозӣ ки бо фоидаи мо анҷом ёфт, Аҳлиддин Турдиев ба назди мо омаду гуфт ки чӣ тавре ки қисмати аввалро ба анҷом расонидед, ман мехоҳам ки қисмати дуюмро низ бо ҳамин тавр ба анҷом расонед ва мо тавсияҳои ӯро гӯш карда бозиро бо ғалаба анҷом намудем. яъне бозии шумо аз кадом ҷиҳат мисол вобаста буд? яъне бисёр аксуламал мекардед ё ин ки танҳо дар ҳамин маркази майдон бозиро ба идора гирифта будед? пеш аз бозӣ ба худ бозингарон маслиҳат намудем ва мақсаде гузоштем ки бозиро идора намоем ва тӯли тамоми бозиро қариб ки идора намудему ва кам кам аксуламла низ иҷро менамудем. хеле хуб. дар ин бозӣ барои худи шумо имконияти гол задан буд? дар ин бозӣ яъне барои гол задан сазовор нагаштам, аммо
аз партофи ман Кабир Санишев яке аз голҳои зебои ҳамон мусобиқаро ба самар расонид. пас аз муваффақият дар ҷоми анҷумани футболи осиёи марказӣ мунтахаби наврасони тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳи сабқати осиё 2020 ширкат варзид. бозиҳо дар кишвари урдун сурат гирифт. ба гурӯҳи мунтахаби наврасони кишвар дастаҳои урдун, кувайт, шри-ланка ва непал шомил буд. албатта дар даври интихобӣ дастаи ғолиб соҳиби рӯххати бозиҳои осиёӣ мегардиду дастаи дуввум низ аз ҳисоби натиҷаи хубтар имтиёзеро соҳиб мешуд. аммо дар назди бозингарони навраси тоҷик танҳо як вазифа касби мақоми аввали гурӯҳ гузошта шуда буд. ин имтиҳони сангину пурмасъулиятро мунтахаби наврасони кишвар муваффақона пушти сар карданду ба миллати коҳанбунёди тоҷик шодиву фараҳ оварданд. барои алиҷон бозӣ бо мизбон мунтахаби урдун басо хотирмон гузашт. новобаста аз оне ки дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи тоҷикистон ҷоми рӯи абрешиму ҷоми президенти ҷумҳурии қазоқистон ва ҷоми анҷумани футболи осиёи марказиро пушти сар намуданд, вале аз ҳама мусобиқае ки ҳалкунанда, яъне барои рохат гирифтан ба ҷоми осиё, ин анамин як мусобиқае буд ки дар кишвари урдун баргузор шуд, ки бисёр як масъулияти калон бар зиммаи футболбозони тоҷик гузошта шуда буд. ва дар ин мусобиқа бо бисёр дастаҳо қувваозмоӣ намудед ва аксаран рақибони худро бо ҳисоби баланд, яъне бо натиҷаҳои баланд мағлуб намудед. вале як рақобати ҳалкунанда дар даври ниҳоӣ ин бо дастаи мизбон, яъне мунтахаби урдун буд, ки бисёр як бозии ҷолибу шавқовар буд. ҳамаи он мусобиқоте ки аз сар гузарондем, дар ин мусобиқа тақдири дастаи мо ҳал мегардад ва инро мураббиён такрор ба такрор ба мо мегуфтанд ва мо низ хуб медонистем ки тақдири дастаамон дар ҳамин мусобиқот ҳал мешавад. ва бозиҳоро чӣ қадре ки шумо гуфтед бо ҳисоби калон паси сар намудем, вале бозӣ яке аз бозиҳои марказӣ бо дастаи урдун, яъне дастаи пурқуввати арабзабон буд. ин бозӣ хеле бозии ҷолибу пурқувват ва каме мушкиле ҳам гӯем мешавад, ки дар аввали бозӣ, шояд дар 20 дақиқаи аввали бозӣ урдуниҳо ба дарвозаи мо 2 гол яъне заданд ва мо дар ҳаяҷон будем ки ин қадар бозиҳоро хуб гузаронда будем, аммо дар ин бозӣ чӣ сабаб шуд ки ин 2 голро сар додем. ҳамаро афтода шуда буданд, вале дар он ҷо ман медидам ки Абдулфаттоҳ Худоидодзода ро афтода нашуда буд ва ҳамлагари даста Абдулфаттоҳ Худоидодзода ва бо як овоз ки мегуфт ки ҳоло на 20 дақиқа паси сар шудааст, ҳоло яъне 2 қисми дигар моро дар пеш аст, бозӣ намоед ва шояд дастгирии ӯ буд ва дастгирии мураббиён низ баъди қисмати аввал ки бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид, ба мо гуфтанд ки саросимагиро роҳ надиҳед, бозии худатонро намоед ва ҳисоб худаш меояд. ва ҳамин тавр намудем ки бо голҳои зебои Хусрав Тоиров, Суннатулло Азиз ва Муҳаммадворис Сайдалиев, яке аз мозингарони беҳтарини мо, бозиро бо ҳисоби калони 5-2 ба анҷом расонидем ва беҳтаринаш ҳамон буд ки мо ин қадар роҳро паси сар намудем ва охираш ҳамин омад ки рохат гирифтем ба чемпионати Осиё. алиҷон вақте ки ҳамдастаҳои шумо туби нахустинро ба ҳадаф расонидан, яъне натиҷа 2-1 гардид ва қисми аввал бо ҳамин натиҷа ба анҷом расиду дар ҳамин 10 дақиқаи танаффус хуб ситоди мураббиён Аҳлиддин Турдиев, Алиҷон Турдиназар кадом анҳамин тактика, кадом супоришҳоро дар назди ҳайати даста гузоштанд ки дар қисми дуюм кори ҳайати даста омад кард? баъд аз қисмати аввал ки ҳисоби 2-1 ба суди урдуниҳо ба анҷом ёфта буд, тамоми ситоди мураббиён ба назди мо омада ва дар назди мо супориш монданд ки аз як тараф ҳам муҳофизатро яъне хуб доред ва зуд ба аксулҳуҷум яъне гузаред ва мо низ фикр мекунам дар қисмати дуюм
ستاد مربیان رو یعنی سخنانشان رو خوب گوش دادیم و با مصلحت یکدیگر بازی خوب نشان داده حساب رو بازی رو خوب به انجام رساندیم. وقتی که در قسم دوم به میدان اومدید آیا باوری داشتید که همین 4 توپ دیگر به هدف میرسونید؟ به بازی وارد میشدیم. پیش از بازی در فکرمون میگذشت که یعنی در مملکت ما رو اینقدر آدم ها انتظارن، اینقدر آدم از ما باوری داشتن که ما رو خط میگیریم، اما بازی که به فایده ما حالا نیست و با یک باوری، با یک اراده خوب، با یک اراده تازه به میدان برآمدیم و یعنی اگر گویم به خود باوری هم داشتیم خطا نمیکنیم و برآمدیم و بازی رو خوب به انجام رساندیم. در حالتی که اگر فوتبال بازان تاجیک مغلوب میشدن آیا رخصت به همین چمپیونات آسیا میگرفتن؟ هرچند که بازی ها رو با حساب کلان به انجام رسانیده بودیم ولی در دیگر بازی ها، در گروه های دیگر بازی ها خیلی با حساب های کلان به انجام رسیده شده بودند و ما اگر در بازی مغلوب میگشتیم رخصت نمیگرفتیم، اما در حالت مساوی رخصت میگرفتیم چون که گل های ما نسبت به گل های اردن زیادتر بود، رخصت میگرفتیم. عموما در همین موفقیت دسته ها یعنی نقش ستاد مربیان ناگزیر است، ولی در جای اول این همون مهیا کردن شرایط ها می باشد. همینطور نه؟ بله. اولا خواستم می‌دارم خود را به فدراسیون فوتبال تاجیکستان رسونم که اینقدر شرایط ها، اینقدر یعنی بازی های رفیقانه چه مسابقات باشد برای ما مهیا می‌نمایند و شرایط های خیلی خوب را برای ما فراهم می‌آورند. آنها نیز از ما امید دارند و ما را دستگیری می‌نمایند و چند مرتبه در هر دولت‌ها خصوصا در دولت ترکیه همایش‌های تعلیمی و تمرینی گذراندیم. در آنجا برای پروازها، برای مهمانخانه‌ها، برای خوراک‌ها از همه جهت با ما خیلی کمک خوب رسانید فدراسیون فوتبال تاجیکستان. همش در سطح عالی بود و از همین سبب من می‌نداری خود را از نام تمام دسته نوسان منتخب تا 16 ساله تاجیکستان می‌نداری خود را می‌رسانم. منتخب نورسان فوتبال تاجیکستان با جز این سبقت باز در جام رشد در شهر مینسک شرکت ورزید. چگونه آن مسابقات ختم گشت به مخلصان اشدی فوتبال تاجیک به خوبی آشناست، به خصوص دور نهایی با تیم نورسان بلاروس که تا حال علی جان و هم دسته‌هایش را ناراحت می‌گذارد و سوال را پیش می‌آورد که چرا چنین شد. مسابقه‌ای که در جمهوری بلاروس یعنی جام رشد برگزار شد، در این مسابقه یعنی در بازی حل کننده بود. همین دسته میزبان بود که در اونجا در اول کاری دسته منتخب نورسان تا 16 ساله تاجیکستان اومد کرد و با حساب 2-0 غلبه کرد ایستاده بودند. ولی چی سبب شد که در این میان 2 گل سر دادند ولی در نتیجه سلسله ضربه‌های 11 متره با مغلوبیت دچار شدند. بازی خیلی خوب رفته ایستاده بود، ما با حساب 2-0 غلبه کرده ایستاده بودیم ولی در قسمت دوم محافظتگرهای ما به خطاگی راه دادن و ما 2 گل رو سر دادیم، به دروازه خود 2 گل سر دادیم و اما خطاگی نه تنها خطاگی محافظتگران، خطاگی یک محافظتگر هم باشد، این خطاگی تمام دسته است. یعنی خطاگی رو همه دسته به عهده میگیرد و در حساب 2-2 قسمت دوم نیز به انجام رسید و در سلسله ضربه های پنالتی یعنی ما مغلوب گشتیم و سزاوار جای دوم گشتیم. تا سلسله ضربه های 11 متری برای حملهگران امکانیت گل زدن بود. خسرو طاهرов که در دسته ما خیلی نقش مهم را می‌بازد، یک امکانیت خوب برای گل زدن داشت که از خط 16 بیرون یک ضربه خیلی خوب به انجام رسانید ولی دروازه‌بان آنها زیرکی نموده، یعنی توپ رو از دروازه بیرون نمود و در خیلی امکانیت‌های خوب هم بود برای کبیر سلیمشاєв. برای حمله‌گران نیز امکانیت‌ها بودند اما آنها رو خوب به انجام نرساندیم و مغلوب گشتیم. بازی رو هنگام 2-0 غلبه کرده ایستاده، یعنی به خود باوری داره که حالا ما در اینجا عنوان قهرمانی رو به دست میاریم ولی در رفت بازی دیگر میشود، بازی دیگرگون میشود و حساب 2-2 میشود و ما مغلوب میگردیم. یک حسیات غمگین، یک حسیات
хашмгинӣ ҳам гӯем хато намекунем, моро фаро гирифта буд ва хеле ро ҳафтода шуда будем. Аммо ситоди мураббиён мегуфтанд ки ин хай футбол аст, ин бозӣ аст, футбол ҳамин аст, яъне бур дорад, бохт дорад, бояд то охир бозӣ мекардед. Аммо ҳеҷ гап не, бозиҳоро аз пеш аст, яъне мусобиқотҳо аз пеш аст. Шумо ҳарчанд ки ҷои дуввумро сазовор гаштед, аммо бозии хуб нишон додед, яъне бозии хуб нишон додед. ҳамин ки мураббиён аз мо розӣ буданд барои мо кифоят буд. акнун барои мунтахаби наврасони тоҷикистон имтиҳони ҷиддӣ ширкат дар бозиҳои осиё дар Баҳрайн мунтазир аст. баргузории сабқат дар моҳи ноябри соли равон ба нақша гирифта шудааст. баъди қуръакашӣ рақибони дастаи наврасони кишвар тимҳои Умон, Яман ва Аморати Муттаҳидаи Араб гардид. аллакай қуръакашӣ муайян шуд, яъне рақибони дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон ҳам муайян шуданд. хуб мехостем дар бобати ҳамин рақибоне ки бо шумо дар ин мусобиқот қувваозмоӣ мекунанд мехостем ки каме ҳарф бизанед. бале қуръакашӣ шуд, ҳарифҳои мо низ муайян шуданд. ҳарифҳои мо се давлати арабзабон, дастаи Аморати Муттаҳидаи Араб, дастаи Умон ва дастаи Яман, яъне бо мо дар чемпионати Осиё қувваозмоӣ менамоянд. ва аз ҳама ҷолибаш чист ки чемпионати Осиё низ дар давлати араб, дар яке аз давлатҳои арабзабон мегузарад, яъне дар давлати Баҳрайн, ва се давлате ки бо мо бозӣ мекунанд низ давлати арабзабон аст. вале мо кӯшиш мекунем ки як мавқеъи муайян барои худ дар ҳамин чемпионати Осиё ишғол намоем ва ҳамин чемпионати Осиёро хуб ба анҷом расонида сарбаландона ба давлати худ баргардем. оё бо ҳамин се рақиби худ оё шудааст ки боре рӯбарӯ шуда бошед? бале, як маротиба бо дастаи Умон, яъне мо дастаи Умонро ба давлати худ даъват намудем ва ду бозии рафиқона бо онҳо гузаронида будем. ин пеш аз марҳилаи гурӯҳии чемпионати Осиё буд ва ин бозиҳо, бозии аввал бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи мо ба анҷом расида буд ва бозии дуюм бошад бо ҳисоби 3-3 мусовӣ ба анҷом расида буд. аммо дар шаҳри Хуҷанд ҳангоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ки моро ба шаҳри Хуҷанд барои ҳамоишҳои таълиму тамринӣ сафарбар карда шуда будем, дар он ҷо ҳар як дастаи рақибро бозиашро тамошо кардем ва дастаи Умонро дидем ки он бозингароне ки як сол қабл мо бо онҳо бозӣ карда будем, он бозингарон нестанд, яъне онҳо аз ҷиҳати физикӣ, аз ҷиҳати ҷисмонӣ, аз ҷиҳати тактика, аз ҳама ҷиҳат дигаргун шуданд. бозингарон низ бозингарони наванд, шояд ки ситоди мураббиён низ нав шуда бошанд ва бозии онҳоро тамошо намудем ва ба хулосае омадем ки ин даста, яъне дастаи пештара нест, боз ҳам пурқуввату боз ҳам тамринҳоро хуб гузаронидан дар кор, ки пурқувват шудан дар кор. барои ана ҳамин муваффақ шудан, барои як натиҷаи хуби манзур кардан, яъне бояд футболбозони тоҷик боз чӣ гуна ҳадафҳоро дар назди худ гузоранд, яъне ситоди мураббиён, федератсияи футбол? ягона роҳи беҳтарин ин зуд ташкил намудани бозиҳои рафиқона пеш аз чемпионати Осиё, ки мо чӣ хатогиҳое ки дар бозӣ бо мо рӯбарӯ мешавад, ситоди мураббиён ба мо мефаҳмонанд, мо онҳоро яъне ба хатоги дигар роҳ надиҳем, онҳоро кӯшиш кунем ки ислоҳ намоем, кӯшиш кунем ки он хатогиҳое ки ба мо мегӯянд онҳоро ислоҳ намоем ва танҳо ин бо давлатҳои бегона ки қувваозмоӣ менамоӣ, дар он ҷо мефаҳмӣ ки кадом мавқеи даста заиф асту кадом мавқеаш яъне пурқувват рафта истодааст. алиҷона, аз ан ҳамин се рақиби муайяншуда барои шумо бештар кадом ҳариф пурқувваттар аст? барои мо дастаи Аморати Муттаҳидаи Араб, ки даста хеле дастаи пурқувват аст,
даста чи аз ҷиҳати молиявӣ гӯем, чи аз ҷиҳати иқтисодӣ, аз ҳама ҷиҳат ин дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб хеле дастаи пурқувват аст, аммо дастаҳои дигарро низ пурқувват мегӯем. Аммо мо кӯшиш мекунем ки бо ҳамаи дастаҳо бозии якхела нишон диҳем, яъне бозии беҳтарини худро нишон диҳему чемпионати Осиёро низ сарбаландона ба анҷом расонем. алиҷон, чун дар бобати бозиҳои санҷишӣ, яъне дар бобати ҳамоишҳои таълимию тавринӣ ҳарф задед ва мехостем бифаҳмем ки айни ҳол футболбозони тоҷик чанд бозиҳои санҷишӣ гузаронданд? дар шаҳри Хуҷанд дар ҳамоишҳои таълимию тамринӣ бо дастаи Хуҷанд бо Лигаи олӣ ва бо дастаи Истарахшан низ бо Лигаи олӣ қувваозмоӣ намудем, аз сабаби ки онҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ, аз чӣ ҷиҳате бошад, онҳо таҷрибаи зиёд доранд, солҳои зиёд аст ки дар Лигаи олӣ бозӣ менамоянд. Бозиҳоро яъне бози дастаи Хуҷанд бо ҳисоби 4-0, бозиро бо дастаи Истаравшан бошад бо ҳисоби 4-2 мағлуб гаштем. Аммо инҳо бозиҳои санҷишӣ ҳастанд ва кӯшиш мекунем ки дигар бозиҳоро, чӣ бозиҳои санҷишӣ бошад, бо ҳисоби хуб ба анҷом расонем. Вале бо дастаи ҷавонони Истарахшан ва Хуҷанд қувваозмоӣ намудем. Дар аввал дар шаҳри Хуҷанд бо дастаи ҷавонони шаҳри Хуҷанд бо дастаи ҷавононаш қувваозмоӣ намуда онҳоро бо ҳисоби 3-2 шикаст додем ва баъдан бо дастаи Истаравшан дар шаҳри Душанбе қувваозмоӣ намуда бозӣ бо ҳисоби 8-1 ба фоидаи мо ба анҷом ёфт. алиҷон, мо низ ҳайати иҷодӣ дар анамин оянда дар ҷоми Осиё ба кулли футболбозони навраси тоҷик барору комёбиҳоро хоҳон ҳастем ва итминони комил дорем ки ин мусобиқаи бонуфузро бо сари баланд бо як муваффақиятҳои беназир пушти сар менамоед. чун дар соли 2018 шогирдони мураббӣ Зайниддин Раҳимов мақоми дуввумро соҳиб шуданд, қаҳрамони барномаамон аз ин натиҷаи назаррас ба хубӣ воқиф ҳаст ва андеша мекунад ки ба кишвари Баҳрайн танҳо ба хотири муваффақияти бузург ва аз воқиф кардани пешравии футболи тоҷик сафар хоҳанд кард. бошад ки ин орзу ва ормонҳои накӯи футболбози ҷавони умедбахши меҳан амалӣ ёбад.